салом дӯстон, чанд бозие ки дишаб доир шуданд мо наметавонем ҳамто аз онҳо бигзарем. Дар Англия дастаи Ливерпул ва Кристал Пелас даври дуюмро ҷамъбаст карданд. Нюнес худро Ибрагимовичи Зидан гирифт ки нашуд. Довар барои вайрон кардани қоидаи бозӣ корти сухро ба ҳамлагари уругваӣ нишон дода ӯро аз майдон хориҷ кард. Ливерпули 10 нафара аз ӯҳдаи Уилфрид Заҳа набаромад. мо албатта бозиҳои муҳими шаби гузаштаро шаҳр медиҳем, аммо қаблан як бор бисанҷед ки ба канал обуна шудаед ё ин ки не. лайки шумо ҳам барои ин видео хеле муҳим аст то ба дигарон паҳн шавад. Ана акнун мо сар мекунем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x ба ҳисоб меравад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. новобаста ба шумораи камтар клуб шербачаҳояшро ба пеш мехонд. дар нимаи дуввум ҳисобро Луис Диас баробар кард. дар ду бозӣ дастаи клуб танҳо 2 имтиёз гирифт ва зинаи 12 ки барояш зебанда нест ишғол мекунад. дар Испания тими Атлетико ба мавсим хеле хуб ворид шуд. мадридиё бозии якуми мавсимро дар Ла Лига бар зидди Хетафе дар сафар доир карданд. Хетаферо Атлетикои кӯчак мегӯянд. онҳо ҳам дифоъкорона бозӣ мекунанд ва рақобатҳои дағалу дурушт доранд. барои натиҷа ба ҳамаи кор қодир буда метавонанд. Атлетико бо осонӣ дастболо шуд. имсол хати ҳамлаи мадридиё боз қавитар гардид. Марата ҳарчанд ҳамлагари топ маҳсубам нашавад, гоҳ-гоҳ аз камон тир холӣ мекунад. дар ин рақобат ҳамлагари испанӣ ба задани 2 гол мушарраф шуд. Антуан Гризман баъд аз ба майдон омадани голи сеюми худро барои Атлетико ба ҳадаф расонд. дар Италия қариб ҳамаи дастаҳои топ ғалаба карданд. дастаи Ювентус ҳамин сол мехоҳад ба ҷойгаи худ баргардад. Ди Мария гӯё дар хонааш бошад. умуман фишорро дар чемпионати нав эҳсос намекунад. дар рақобат бо Сассуоло ӯ якумин шуда гол зад. пас он баъд Душан Влахович ассист кард. ана ин нафар нерӯи асосии дастаи шаҳри Турин аст ва метавонад барои бозгашти Юве саҳми калон гузорад. бар ивази дубли ӯ дастаи Ювентус бо ҳисоби калони 3-0 ғалаба кард. рақобати дигари серия А голборон буд. 7 гол дар ин бозӣ ба ҳамон дастаи иқбол овард ки қаблан он даъво мекард. дар қуввозмои Наполи ва Верона дастаи шаҳри Неапол бо натиҷаи 5-2 зафар ёфт. ин ҷо ҳам дебютант гол зад. гап сари Хвича Кварацхелӣ меравад ки як голи аввалинашро дар серия А ба ҳадаф расонд. бо Марк Арнаутович Адрен Рабио саҳначаи пур аз ҳазлу шӯхии дастаи Манчестер Юнайтед тамом намешавад. ҳеҷ кас дарк намекунад ки ин ҳама танзу масхараҳоро МЮ аз куҷо пайдо мекунад. айни ҳол гап аст ки дастаи шаҳри Манчестер мехоҳад ба сафи худ ҳамлагари 35-солаи клуби Лестер Ҷейми Вардиро даъват кунад. мо зидди Варди нестем. шояд ӯ арзанда бошад ки дар дастаи топ ҳадди ақал 1 дақиқа бозӣ кунад. аммо чунон ба назар мерасад ки Вардиро ҳамагон барои дар Лестер буданаш дӯст медоранд. агар аз бачаи деҳқон ба одамони нави якум бадал шудани бошад, пас метавонад дар бораи шаҳри Манчестер андеша кунад. ва аммо Манчестер Лестер нест. он ҷо як имконияти аз даст рафта садрақам гапу чапро ба миён меорад. клуби Лестер албатта зид аст ва намехоҳад рамзи худро аз даст бидиҳад. лекин ин ҷо гапи асосӣ сари маблағ меравад. агар манкуниянҳо барои ҳуҷумкунандаи 35-сола пули нағз ҷудо кунанд, Лестер метавонад ӯро ҷавоб диҳад. бо чунин сиёсати трансфери Манчестер Юнайтед Руниро ҳам ягон рӯз бармегардонад. воқеан ҳам дар бозори трансфери МЮ сиёсати хеле хандаоварро пеша кардааст. Неймар корро дар мавсими ҷорӣ ҷиддӣ қапидааст. дар 3 рақобат футболбози бразилӣ 5 гол ва 3 ассист дорад. аз байни сегонаи Месси, Неймар, Мбаппе айни ҳол натиҷаҳои бозингари бразилӣ беҳтаранд. аммо гап сари омор намеравад. мавзӯи матраҳ ин муносибати Мбаппе ва Неймар мебошад. чунон менамояд ки вориси нави ПСЖ аз Неймар хаста шудааст. маълум мешавад ки аз рӯзи имзои шартномаи Мбаппе наздикони ӯ ҳамеша тарафдори фурӯхтани футболбози бразилӣ буданд. ҳамакнун худи Мбаппе ба ин кор қуш мешавад. тибқи хабарҳо футболбози фаронсавӣ шахсан аз рӯбарати ПСЖ талаб кардааст ки Неймарро то анҷоми равзанаи трансферӣ фурӯшанд. ҳайрон нашавед, баъд аз он ки парижиё бо Мбаппе шартнома бастанд, ба ӯ имкониятҳои калон ва дахлнопазирӣ дода шуд. Килиан акнун дар ПСЖ шоҳ ва президенти даста аст. Неймар ҳам аз корҳои даста ва худи Мбаппе хушнуд нест. акнун ки футболбози бразилӣ барои ҳаққи задани пеналти бо шоҳзода мубориза бурда истодааст. то ин дам зарбаҳои 11 метра аз ҷониби Неймар иҷро мегардид. Мбаппе давоми 4 сол аз Неймар чизҳои зиёдро омӯхт, вале акнун мехоҳад ӯро монда меинбад бо Месси ҷурагӣ кунад. вале Мбаппе бояд фаромӯш насозад ки Месси на ба хотири ӯ, балки барои Неймар ба ПСЖ омада буд. дар чандин равзанаи трансфер
трансфери футболбози фаронсавӣ Усома Ауар ба якчанд дастаи Англия наздик буд. Барои мисол дар равзанаи тобистонаи соли гузашта дастаи Арсенал хеле наздик буд то ин бозингарро ба ҳайат ҷалб намояд ва аммо дар охирин фурсатҳои охирини равзана гузариш қатъ гардид. Дастаҳои дигар ҳам дар талоши харидани ин бозингар буданд, аммо дастаи Лион ӯро дар ҳайаташ нигоҳ дошта тавонист. ғайр аз Англия боз дастаҳои чанд кишвари аврупоӣ ба бозингари номбурда мароғ зоҳир карда буданд. Имсол масъала ҷиддӣ менамояд. Ноттингем Форест то ҳамин дам ҳар бозингареро ки мехост ба ҳаяташ ҷалб мекард. Акнун Ноттингем ба шикори Ауар мебарояд. Дастаи номбурда чанд бозингари хуб ва саршиносро аллакай ба сафи худ ҷалб кард. Аз ҷумла Лингард дар ин тим бозӣ дорад. Бо омадани Ауар хатти ҳамлаи Ноттингем боз ҳам қавӣ мешавад. Ин футболбоз дорои техникаи олӣ буда метавонад дар чандин мавқеҳои хатти ҳуҷум ва нимҳимоя бозӣ кунад. Марталати асосии ӯ дар универсализм дида мешавад. Қарордади кунунии футболбоз тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Нархи ӯ 25 миллион евро гуфта мешавад. Ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.